ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо хароб ҳастеду фарбеҳ шудан мехоҳед, ё ин ки фарбеҳ ҳастеду хароб шудан мехоҳед, ё ин ки қувваи мардонагии худро қавитар кардан мехоҳед, ва ё ин ки агар шуморо бемориҳои гурда, дил, дарди мушакҳо ғам диҳад, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем, ки дар ин ширкат шумо доруҳои гиёҳӣ ва оригиналро барои ҳама дардҳо бо нархи арзон дастрас карда метонед. худи ҳозир ба номерҳои дар экран буда занг занед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. аллакай имшаб, яъне шаби 16 июл турнири UFC Fight Night баргузор мегардад, ки дар муҳорибаи асосии турнир ду топови ҷангори вазни ним сабуки UFC Брайан Ортега ва Яир Родригес вомехӯранд. ҳамчунин дар ин турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним миёна байни Муслим Салихов ва Ли Ҷинглиянг баргузор мегардад. турнир имшаб аз соати 18:00 ба вақти Москва ва 20:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир боша аз соати 21:00 ба вақти Москва ва 23:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. ссилкаи пахши мустақими ин турнирро дар телеграм-канали мо Паҳлавон TG пайдо карда метонед. ҳамчунин муҳорибаҳои асосии ин турнирро телеканали Матч ТВ нишон медиҳад. ва дӯстон, ба шумо тавсия медиҳем ки ин турнирро тамошо кунед, махсусан муҳорибаи асосии турнир, муҳорибаи Брайан Ортега ва Яир Родригесро. ин муҳорибаро ҳатто чемпиони вазни ним сабук Александр Волкановский тамошо мекунад, чунки ғолиби ин муҳориба довталаби навбатӣ барои камарбанд шуда метавонад. ана чемпион дар ин бора чӣ гуфт? ман муҳорибаи Брайан Ортега ва Яир Родригесро бо диққат тамошо мекунам, чунки ин муҳорибаи хеле хуб мешавад ва маълум аст ки барои ман ин муҳориба муҳим аст. фикр мекунам ки кадоме аз онҳо ғалабаи ба боварӣ ба даст биёра, пас довталаби рақами 1 барои камарбанд мешавад. ин муҳорибаи калон барои вазни ним сабук аст. барои ҳамин ин муҳорибаро ҳатман тамошо кунед. ман ин муҳорибаро тамошо мекунам ва ба шумо низ тавсия медиҳам ки ин муҳорибаро ҳатман тамошо кунед, гуфтааст чемпион. дӯстон, ба фикри шахсии шумо ки дар ин муҳориба ғолиб шуда метавонад, Брайан Ортега ё Яир Родригес? фикротонро дар комментария нависен. шаби гузашта президенти ташкилоти Eagle FC Шамил Завуров гуфт ки агар чемпиони вазни миёнаи Eagle FC Фаридун Одилов барои муҳориба омода боша, пас касе ки дар муҳорибаи Гамзат Хирамагомедов ва Даврен Ермеков ғолиб шава, мо баъди 2 моҳ бо Фаридун Одилов муҳорибаи ӯро ташкил мекунем. ва дӯстон, Фаридун Одилов дар ин суханҳои Шамил Завуров ҷавоби кӯтоҳ дода навишт. ман бе ин ҳам ҳамавақт тайёр будам, танҳо пули соз талаб кардам, навиштааст Одилов. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Даврен Ермеков ва Гамзат Хирамагомедов аллакай имшаб дар Қазоқистон барои камарбанди муваққатӣ баргузор мегардад ва ғолиби муҳорибаи онҳо рақиби навбатии Фаридун Одилов мешавад ва барои камарбанди доимӣ меҷангад. дӯстон, бисёре аз шумо хоҳиш мекунем ки Оиди Нурулло Алиев навор кунем. чӣ гапу хабарҳо шуда истодааст? ҳозирашда дӯстон, ягон чизи аниқ ва расмӣ нест, аммо ба наздикӣ умедворем ки хабарҳои хуб мешаванд. худи Нурулло Алиев тамринҳои ҷиддӣ гузаронида истодааст ва ӯ имрӯз ана ҳамин акси худро гузошта навишт ки дар интизорист, яъне интизори пешниҳодҳост, ва ин маънои онро дорад ки ӯ аллакай барои муҳориба омода аст. хотиррасон мекунем ки чанд муддат пеш Нурулло Алиев номзади худро дар турнири Dana White Contender Series гузошта буд ва ин турнир моҳи сентябр бояд ки баргузор гардад. ҳозирашда маълум нест ки Нурулло Алиевро қабул мекунанд ё не. барои ҳамин дӯстон, хабарҳои навро интизор мешавем ва умедвор мешавем ки Нурулло Алиев дар Dana White Contender Series иштирок мекунад. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман фикр ақидоатонро нависен, дар канал обуна шавен. то боздид, хонаободу сарбаланд бошен.